як низомии горди миллии Тоҷикистон бо истифода аз тапонча ҳамсар, хусур ва хушдоманашро куштааст. ҳодиса нимаи дуввуми рӯзи шанбе рух дод. дафтари матбуоти вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 20 феврал хабар дод ки Азаматулло Икромзода, прапорщики қисми ҳарбии 051-057 гвардияи миллӣ дар нимаи дуввуми рӯзи шанбе дар заминаи як муноқиша бо истифода аз тапончаи Макаров ПМ ҳамсараш, падари ҳамсараш ва модари ҳамсарашро ба қатл расонидааст. Ба иттилои мақомоти милиса, ҳодиса соати 14:30 рӯзи 20 феврал дар деҳаи волидони ҳамсараш, деҳаи мадади ҷамоати Чоргултепаи ноҳияи Рӯдакӣ рух додааст. Сабабу омилҳои сарзадани ин муноқишаи хунин ҳанӯз маълум нест. Вазорат мегӯяд Азаматулло Икромзода аз ҷониби кормандони милитсия дастгир шудааст. муфаттишони Доистони Кул бар зидди ӯ парвандаи ҷиноятӣ боз карданд ва гуфта мешавад тафтишоти пешакӣ идома дорад. назари наздикони ин афсар дастрас нашудааст.